Добро пожаловать в радиохолл нового радио. Прямо сейчас. Живая среда. На новом. Нав аз ту оғоз мешавад. Дар ҳақиқат ҳамин суханҳо имрӯз 100% бо барномаи мо мувофиқанд ва тааллуқ доранд ба барномаи муҳити зинда. Ин аст радиои Нав мавҷи 95.5 FM. Номи насаби ман Муборриз Усмонов ва моро гӯш карда истодед дар Душанбе дар мавҷи 95.5 FM, Хуҷанд 99.5 FM ва ҳамзамон қайд кардан ба маврид аст ки шумо метавонед моро онлайн дар тамоми дунё тариқи сомонаи мо newradio.tg гӯш кунед. Megamovie.tj – это абсолютно новый лицензионный видеопортал, на котором вас ждут лучшие сериалы и фильмы в хорошем качестве. И главное, трафик бесплатный. Для подключения набери звездочка 4001 решетка и смотри фильмы без ограничений. Мегафон Таджикистан. Кино начинается с тебя. имрӯз дар меҳмонии мо сарояндаи ҷавон, нафаре ки воқеан ҳам истеъдоди ғайриоддӣ дорад ва мо имрӯз бениҳоят шод ҳастем ки ин нафар моро ҳамроҳӣ карда истодааст. Никрӯз Зрибунов. Кафко биёй шумо барои Никрӯз. Салом. агар хато накунам, ҳаёти эҷодии шумо аз овони хурдсолиятон оғоз шудааст ки суруд мехонед. Дар дарсҳои вокали гурӯҳи ҳафтранг бо рӯбарии солисткаи гурӯҳи Авесту тахминан Рамазонова оғоз карда будед. Ҳамин тавр буд? Бале. умуман нақл мекардед оиди оне ки шумо ҳатто дар озмуни телевизионӣ овози тиллоӣ ҳам иштирок кардед. Бале. Камтар барои мо маълумот медодед, нақл мекардед. Мехозам худро як бор дар телевизион бинам. Ба гуфти русо спонтан рафтаму иштирок кардам. Ба ман гуфтан ки ту ба даври дигар мегузарӣ. Гузаштам ба падару модарам гуфтам. Ҳама ҳайрон, боварӣ нест. Оста ҳамон соли 2013 ғолиби озмуни овози тиллоӣ шуда. Баъд ҳамин тавр сар шуд ки ҳамин кор соли 2013 шумо ғолиби озмуни овози тиллоӣ шудед. Яке аз ғолибон. Бале. фаҳмо худатон умуман вақт боварӣ доштед ки шумо ғолиб мешавед, мегузаред аз ин давр ба ин давр? Не, рости гап не. Умуман аз ҳунари худ даракам надоштам. бори аввал чӣ хел фаҳмидед ки шумо истеъдод доред, истеъдоди овозхонӣ? ҳамин дар рости гап дар ҳамин озмун дар овози тиллоӣ вақте ки даври якум дар омадам ба ман гуфтан ки ту ба даври дигар мегузорӣ. Кадом сарояндаҳо барои шумо писанд буд? Садриддини Наҷмиддин. бисёр дӯст медоред? Бисёр дӯст медоштам, бале. Аз гузаштагон Караматулло Қурбонов, Аҳмад Зоир. Сурдоя гӯш карда пулта гирифта худамро дар саҳна ҳис мекардам. фаҳмо. ва бори аввал тариқи озмуни овози тиллоӣ ин орзуи шумо амалӣ шуд? Бале. беҳтарин. имрӯз бошад шумо бо таронаҳои зинда омадаед. Якум таронае ки шумо имрӯз дар эфири радиои Нав иҷро мекунед кадом тарона аст? суруди Ман ёри туям, Далер Назаров. суруди Далер Назаров. рафтем гӯш мекунем таронаи Далер Назаров, кавер аз тарафи Никрӯз Зрибунов. نمیشوم یاری کسی من یاری تویم نمیشوم یاری کسی خمار نهیم بدیدنی یاری کسی خمار نهیم بدیدنی یاری کسی من با تو شراب عشق نوشیدم و بس من با تو شراب عشق نوشیدم و بس دیگر نشوم عاشقی دیداری کسی
ки бусае аз рӯҳи ту як лаҳза нишин ки бусае аз рӯҳи ту дил мекашаду дида чӣ шарме дорад дил мекашаду дида чӣ шарме дорад қарсакҳои шумо Никрӯз Рибунов бо кавер-версияи махсус, тафсири махсуси таронаи машҳури Далер Назаров. Айни замон Никрӯз шумо резиденти клуби Лоф мебошед? бале бале асосан ҳамаи ҳунарнамои шумо дар клуби Лоф мегузарад. бале Барои чӣ? кор дар ҳамин клуб дар 2 соли кор кардагим бисёрам кушода шудам как рушд кардед. бале как артист. Соли 2017 шумо дар озмуни телевизиони Мир ва вес голос чунин озмун буд, бале бале иштирок карда будед. Чӣ гуна шуморо ба ин озмун умуман даъват карда буданд ва ҷои чандумро дар ин озмун шумо ишғол намудед? тахминан рамазону муаллимам ман ва чанд бачаҳо духтарои дигарро ҷамъ карда ба ҳамин озмун тайёр кардан, омода кардан. Ба ҳамин тавр шумо ба озмун рафтед. бале Вақте ки пеш аз озмун шумо мусоҳиба доштед, гуфтед ки пас аз ин озмун шумо сахт машҳур бояд шавед, яъне ки бениҳоят зиёд, ва айни ҳол ба мақсади худ расидед ё ин ки не? не рости гап и гапа гуфтагиам ё ки бале ҳаст, дар интернет мо пайдо кардем, тамошо кардем. ҳоли не фикр мекунам ҳама ҳоли пеш да. Номи аслии шумо Никрӯз аст, бале дуруст? бале Никрӯз Рибунов. Аммо чаро шумо бо номи саҳнавӣ вақте ки масалан шуморо эълон кунанд ҳаракат мекунед ки дар он ҷо Никрӯз бошад? Барои чӣ? И ва э чӣ маъно доранд ино? бисёрам сурдои хориҷӣ бисёр месароям, сурдои русӣ, англисӣ ва махсусан сурдои русӣ. ва фикр мекунам ки ба намедонам як бафти русо мелучу ба фикрам ҳамин Никрӯз тезтар дар ёди мардуми хориҷа мешинад. фаҳмам. Таронаи дуюм кадом тарона аст ки имрӯз шумо иҷро мекунед бо дастаи мусиқачиёни худ? суруди John Legend All of Me. Хуш, гӯш мекунем Муҳити Зинда, радиои нав. Никрӯз Рибунов имрӯз меҳмони махсуси мо. Drawing me in, you kicking me out. Got my head spinning, no killing, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm your magical mystery ride, and I'm so busy, don't know why hit me, but I'll be alright. My head's on the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm all in my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curls and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win, 'cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around every moment. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my way to my blues. Can't stop singing it, ringing it. I hit for you. My hands on the water, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm all on my mind.
беҳтарин иҷроиш буд ба фикри ман. Ташаккури зиёд. аҳсан мегӯям барои Некрӯз. Воқеан ҳам шумо бори дигар исбот карда истодаед ки истеъдоди хуб доред ва ин чизе аст ки онро рӯйпӯш карда намешавад. Истеъдоди ҳақиқӣ дер ё зуд рӯи об мебарояд. Ман медонам ки шумо аз овони хурдсолӣ то ин ҷо дар якчанд озмунҳо иштирок кардед, ҳаракат кардед ва то ҷое ки ман дар хотир дорам, шумо соли 2014 дар як озмуни байналмилалӣ иштирок кардед ки бо забони туркӣ дар он ҷо суруд месароед. Бале, бале. Ва 2015 низ дар фестивали Албания иштирок намудед ва ин чӣ гуна фестивалҳо буданд барои мо нақл мекардед? Фестивали байналмилалӣ дар он ҷо зиёда аз 150 давлат иштирок мекарданд ва ман ҳамчун намояндаи Тоҷикистон дар он ҷо баромад карда Тоҷикистонро муаррифӣ кардаму ба забони туркӣ тарона иҷро кардед. Бале. Метавонед ки ягон порча худи ҳозир тарона бо забони туркӣ барои мо иҷро кунед? Албатта. Марамат. Бо гитор фарқ надорад, як порча. Ama benim ciğerim yanar, sen oyalanır can kadar. İki gözüm iki çeşme, haberim yok, içerime içerime akar. Benim ciğerim yanar, sen oyalanır can kadar. İki gözüm iki çeşme, haberim yok, içerime içerime akar. Unutmadım, unutamam kara sevda, merak etme. Yaşamaksa yaşadım lakin canımın çok kaldı sende. Аҳсан, беҳтарин. Баромад. Ташаккур. Оғам, садои нотакрор доред, аммо ман бисёр вақт аҳамият медиҳам ки шумо сурудҳои дигар сарояндагонро иҷро мекунед. Чанд суруди муаллифи худатон аст? Сурудҳои худатон доред? Сурудҳои худатонро умуман? Суруди худамро дорам. Хуш. Худи ҳозир як суруд. Худи ҳозир як суруд. Як суруд ва бозам як чанд суруди дигар омода шуда истодааст. Боз як альбоми дигар. Тақрибан 5-6 суруди дигар. Соли оянда ба фикр. Дар кадом жанр аст ин альбом? Поп музыка. Худи ҳозир имконият дорем ки таронаи худатонро иҷро кунед барои? Бале, албатта. Гӯш, номи тарона чи аст? Текила. Текила аст, фаҳмо. Номи ин тарона ба фикрам махсус барои клубҳо навишта шудааст? Бале, албатта. Фаҳмо. Матнашам аз худатон аст? Матн ва умуман ин тарона ба пурраги худатон нависед, фикр кардед? Бо як рафиқи дигар ва ҳам як сароянда Onative якҷоя тайёр кардем ҳамин суруда. Фаҳмо, биёед гӯш мекунем таронаи муаллифи Некрӯз Рибунов бори аввал дар радиои Нав ва ба таври зинда садо медиҳад. Рафтем. Твои демоны не спят, когда танцпол горит, и к черту твой настрой, и верность как пытаешься долбить. Твои демоны не спят, когда танцпол горит, и к черту твой настрой, и верность как пытаешься добить. Теперь я сам не свой, и я зря клялся миру и Богу, ведь ты мрак моих снов, ну и к черту, ведь ты зря потеряла дорогу, панику, я не твой. Текила на губах еще не высохла, но от меня ты все же так зависима. Текила на губах еще не высохла, не высохла, не высохла. Это пятница ночь, ты опять видишь миражи, и каждый глаз
мешают тебе чувства лжи. Твоя мама согласна с тем фактом, что тебя уже не вернут. Было время ради тебя, был готов получить пулю в грудь. Текила на губах, текила на губах, текила на губах еще не высохла, но от меня ты все так зависима. Текила на губах еще не высохла, не высохла, еще не высохла. Асан, вақте ки шумо таронаи иҷро мекунед ба ёди ман кам-кам манатик мебиёяд, кам-кам бо дигар сарондаи рӯз. Шумо ба ягон нафар худро монанд мекунед? монанд не, рости гап ҳамаи сарояндагон ба ягон кас дида каме ҳам бошад тақлид мекунанд. ҳар яктаи мо ба гуфти гапо идили худро дорем. Хуб, идили шумо ки аст? яъне ки манатик аст. албатта. Бисёр барои шумо писанд аст манатик. албатта. бо манатик ягон маротиба вохӯрдаед ё ин ки не? Не, орзу дорам. ман дар инстаграми шумо аҳамият додам. шумо аллакай бо бисёр сарондаи машҳури Русия вохӯрдаед, зеро ки онҳо дар клуби лофт ҳунарнамоӣ мекунанд. Як манатик мондааст ба фикрам халос. манатик мондааст. ҳолиам гуфти русо уговорит кардисам ки ҳавая биёрам. фаҳмо. фақат мегӯм рости гап дар оянда ҳаст. нақшаҳо ҳаст. боз як озмуни дигар аз соли 2018 шумо дар шаҳри Бакуи ҷумҳурии Озарбойҷон дар фестивали байналмилалии Yoz Vision иштирок карда будед. ин чӣ озмун буд? чӣ шартҳо дошт барои мо нақл мекардед? бисёрам озмуни хуб буд. бисёрам озмуни машҳур дар Баку, дар Озарбойҷон. бисёрам фахр мекардам ки дар байни ин қадар давлатҳо, ин қадар одамо дар дигар давлати худро, Тоҷикистонро муаррифӣ мекардам. фаҳмо. Кадом тарона иҷро карда будед дар ин озмун? Тарона бо забони тоҷикӣ? суруди манатикро. суруди манатик буд? Кадом сурудашро? кружит. метавонед ки як порча худёзӣ барои мо иҷро кунед ба таври зинда? ҳаст чунин мекунед? рафтем. Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит, кружит, кружит. О, как жить, беҳтарин. ба фикрам бисёр нафарон аллакай барои шумо гуфтанд ки садои шумо бисёр монанд аст ба садои манатик. бисёр гуфтанд, ба фикрам. якчанд вақт пеш шумо дар консерваторияи миллӣ таҳсил мекардед, дуруст? бале. айни ҳол чи таҳсил давом дода истодаед таҳсилро ва чӣ гуна аст? айни ҳол рости гап не. хуш. оянда мехоҳам консерваторияро хатм кунам. рости гап як 2 сол пеш дар зиндагӣ хиндиё будам, кор кардам дар кор буд, зиндагия пеш бурдам дар кор. рости гап ин чизи нотоғри асту, нодуруст. рости гап хондану партофтан не ки ҳатман аз нав дохил шуда хатм мекунам. фаҳмо. оянда шумо танҳо бо касби сарояндагӣ фаъолият кардан мехоҳед ё ин ки ягон риштаи дигарро интихоб мекунед? рости гап беғайр аз саҳна худро дар ягон ҷои дигар намебинам. мехоҳам фақат ҳамин сарояндагӣ. фаҳмо. шумо яъне ки мустақил ҳастед? гуфте ки дар зиндагӣ мушкилиҳо буд, аз барои он мушкилиҳо ман натавонистам ки таҳсилро идома диҳам. бале. масалан кӯмак барои шумо ягон кас намекунад, шумо худатон? бале, албатта. фаҳмо. бисёр хуб. мо некрӯз барои шумо муваффақият хоҳон ҳастем. бисёр шод ҳастем ки чунин ҷавонон ҳастанд ва мақсади асосие ки имрӯз ман шуморо ба ин барнома даъват кардам, мехостам ки барои ҳамагон нишон диҳам ки чунин истеъдодҳо ҳастанд ва онҳоро мо бояд ки дастгирӣ кунем ва онҳо нафароне ҳастанд ки мехоҳанд ки давлати моро, Тоҷикистони моро бо мусиқиҳои муосир, бо тарзи усуби хосаи худ ки аз дигарон фарқ мекунад, муаррифӣ кунанд. шумо имрӯз бо садои зиндаи худ бори дигар исбот намудед ки шумо воқеан ҳам сарояндае ҳастед, ки сарояндаи касбӣ ҳастед. метавонед ки ҳам ба таври он чизе ки мо дар фонограмма асосан гӯш мекунем, онро ба таври зинда иҷро намед. таронаи охирине ки имрӯз шумо дар барномаи муҳити зинда иҷро мекунед, ин кадом тарона аст? бозам суруди Далер Назаров, Бесадо нолам. хуш, гӯш мекунем Никрӯз Рибунов бо кавер тафсири худ ба таронаи Далер Назаров ки ном дорад Бесадо нолам.
Megamovie.tj – это абсолютно новый лицензионный видеопортал, на котором вас ждут лучшие сериалы и фильмы в хорошем качестве. И главное, трафик бесплатный. Для подключения набери звездочка 4001 решетка и смотри фильмы без ограничений. Мегафон Таджикистан. Кино начинается с тебя. بسدانالم دلم رفت زی دستم بسدانالم دلم رفت زی دستم خودم نمیدانم چرا حالا هستم خودم نمیدانم چرا حالا هستم شب ماه تو با دایمایی هم در خوابی دو چشمانی وی موجی آه دیلی تو بکر آه دیلی تو بکر بسدانالم دلم رفت زی دستم بسدانالم دلم رفت زی دستم خودم نمیدانم چرا حالا هستم خودم نمیدانم چرا حالا هستم شب ماه تو با دایمایی هم در خوابی دو چشمانی وی موجی آه دیلی تو بکر آه دیلی تو بکر آه دیلی تو بکر آه دیلی تو بکر احسان تشکر زیاد. воқеан ҳам олӣ буд. мо сипоси бепоён мегӯем барои Никрӯз, барои чунин ҳунарнамои хуб ва пеш аз ҳама зинда. қайд кардан ба маврид аст ки тамошобинон, шунавандагони азиз, ҳамкори барномаи муҳити зинда ин аст ширкати Мегафон Тоҷикистон. ворид мешавем ба Play Market ва App Store ва боркашӣ мекунем замимаи махсус ки ном дорад Мегафон Лайв. тариқи ин замима шумо метавонед ки ин ҳамёни электронии махсус аст, хизматрасониҳои коммуналӣ, ҷаримаҳои автомобили худ, дигару дигар хизматрасониҳо ба таври онлайн пардохт намоед. Мегафон Лайв дар App Store ва Play Market. ном асаби ман Муборис Усмонов. во мехӯрем ҳафтаи оянда, во мехӯрем дар муҳити зиндаи навбатӣ. хайр. Новое радио.